ба шарҳи пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ кунед. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент бо мақсади таъмини талаботи амалиёти Кукнор 2021 чорабиниҳои санҷишӣ гузаронида дар ҳудуди ҷамоатҳои косатарош, хурмӣ, шинг ва маркази шаҳри Панҷакент парвариши ғайриқонунии растании нашадори бангдонаро ошкор сохтанд. дар доираи амалиёти Кукнор 2021 коркарди ахбороти оперативӣ имкон дод кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент 4 ҳолати парвариши ғайриқонунии растанӣ дорои моддаҳои нашадори кишташ маншудаи бангдонаро ошкор ва афроди қонуншикану манфиатҷӯро ҷавобгар намояд. амалиёти вижаи поккорӣ давоми 10 рӯз дар саросари шаҳри Панҷакент доир карда шуда дар натиҷаи санҷиши маълумот ва аз назаргузаронии манзилҳои истиқоматӣ 4 ҳолати кишоварзии ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои косатарош, хурмӣ, шинг ва маркази шаҳри Панҷакент тасдиқ ёфт. чунончи санаи 21 июл зимни аз назаргузаронии ҳавлии истиқоматии шаҳрванд Раҳимов Зокир Собирович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи деҳаи бедаки ҷамоати деҳоти косатарош ки нӯҳбех ниҳоли бангдона киш намуда ба нигоҳубину парвариши он машғул буд ошкор гардид. санаи 25 июл дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии шаҳрванд Ғиёсов Ориф Айвазович соли таваллудаш 1971 сокини деҳаи боғчаи ҷамоати деҳоти шинг 8 бех растании нашадори бангдонаӣ ба коркарди агротехникӣ фаро гирифта шуда дарёфт гардид. ё ин ки дар манзили истиқоматии шаҳрванд Орзиев Обиҷон Замонович истиқоматкунандаи деҳаи хуррамободи ҷамоати деҳоти хурмӣ кормандони милитсия 21 бех ниҳоли бангдонаро решакан инчунин 1 килою 500 грамм бангдонаи хушконида шуда дарёфт намуданд. ба ҳамин монанд кишоварзии берун аз чаҳорчӯбаи қонун Муталлиб Боймуродов соли таваллудаш 1971 сокини шаҳри Панҷакентро сархам намуд. санаи 31 июл натиҷаи санҷиши ахбороти оперативӣ нишон дод ки ӯ ҳақиқатан дар замини назди ҳавлигиаш 8 бех бангдона кишт ва ба нигоҳубини агротехникии он машғул аст. суду зиёни гиёҳҳои нашадор ба касе пӯшида нест ки вобастагии иродавиро ба вуҷуд оварда оқибат ба саломатӣ зарба мезанад. аз рӯи далелҳои ошкор гардида парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.